Bizde VIPTG Two Boys Dazo Kubio datu yakat Ma kat bedumku Tuyam nashi Rozi margum biyo Makira orzu kunum etarsim ay orzu kadar kasera intikhab kunum xiyonat mekuna qasdan machi gunoh kadam ki faqadan nishoni g'amim chashmi bino zaboni guyo dorum ay chikamim maram orzu dorum sohibi oilai khub sham manam khom kaseda majburi shusham manam donistum ki духтаре бояд зани машаво шиқи дига кас мебуроя эхидо мачи бугум кираланат хунум ё ба михе қисматум чашпушум қадамумум ма девона мешам вақте саволум метам неганака чи ба то ҳол нагирифти ту зан баҳона мекову мегум оли донишҷӯюм агар нема асло пеш мехостум гузара туюм неки нашидӣ пайроҳаи тақдирай духтарера мехостум занум шава зани дигарай дар дилам ханҷарай ма гӯё бепарвоим ма рӯза мемурам бебахт ҳамун мешавад туюм ма беобрӯюм дар назди ошиқо ма афсол интизорот будам зори як нигоҳат ку биёда туи акат гуфтум даъватат кардум ишқ мара маҷбур кард маи мақсад ма хат задам дарду маросим ё дарду ҷашн ки дӯстаки душман мефаҳмӣ бе ягон хашм ё ма акат бадам ку букишо чашм ма хоб дидам ки дар дил ҳаёдат намерасам ма коре мекунам ки қиссаи маҷнуну лайлия ёди ошиқо меравад дил маканда далали хӯроки сагҷона мекунам уя ваҳшияй ӯ раҳм надора неки ишқ бузургтарин чияй ма афсол пеш мехостум мӯрум ишқ сари роҳм шид афсол пас мақсадум туй буд неки васадум марг шид рӯзи туюм нашид рӯзи маргум биё кӯртаи шаӣ напӯшидум кафан ма хидр биёд марҷона бахшиш дига марҷона не сагҷона мемӯрам ҳаёт бе ту бемаъне ма намехоҳам ҳатто як қадам бе ту задан ай рӯзи туи ту орзуи ма шид мурдам дилмада дига духта надодам мен одам душманом мусу беста ҳатто дӯстом гапам кардан танам дард пайдо кард ту накардӣ ҳамдардӣ гуфтанат муҳаммадат касалай ту ханда кардӣ гуфтӣ чӣ хелӣ муҳаммад ман муҳаммад надорам номи нағздидай ма дигарай ма ира дӯст медорам ма оила дорам гуфтӣ кор нагирем да ма и касера шумо мегӣ надидам намешносум ма танҳо фаҳмидагиям ки ӯ ошиқ будай да марҷона ӯ да мамонанд будай охи ма онестам ман намехоҳам ихе марда ки духтаре соҳиби оила ҳаю нола карда да бораи ӯ реб хона ӯра таҳна куна агар ӯра шуш талоқ куна ӯра изан куна агар ӯ талоқ гира шуш нимира мемона и дазле шумо мегин касали саратона чи дар кораи ӯ да ишқ буген намоз боша хона ки дар рӯзи охират намепурсан ай марҷонаш